барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар бораи як қонуни нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанем ва дар давоми видео оиди саволе ки шумо бениҳоят зиёд пешниҳод мекунед дар мавриди аблава, дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. То охири видео тамошо кунед. қонуни нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди боло рафтани нархи танировка дар Тоҷикистон. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, мошинҳое ки то соли 2004 нархи танировкашон дигарай ва аз соли 2005 боло нархи танировкаш дигар намудае. Ва шурӯъ карда аз соли ояндара барои ҳар яки шумо мо гап мезанем. дар соли 2022 нархи танировка дар Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2004 баробар мешавад ба 4160 сомонӣ ва мошиное ки 2005 сол сар мешаванд нархи танировкашон баробар мебошад ба 5504 сомон. вале оиди ҳамин масъала гуфтем ки нархи танировка қимат мешавад. ва дар мавзӯи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ бисёри нафаро савол метиҳанд ки оё ростае ки дигар 12 моҳ аблава мешавад, ё бисёри нафаро мегӯянд ки оё ростае ки 12 моҳ ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд, тӯли 12 моҳ повиска равон мекунанд. бародарони азиз, бо диққат гӯш кунед. мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки яъне шаҳрванде ки синни солаш ба 18 расида мешавад ба хизмат даъват карда шавад. Дорухонаи Шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо, эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. ва даъват ба хизмат ҳамасола призифи тирамоҳӣ ва баҳорӣ мебошад. тирамоҳиш аз 1 октябр сар мешавад, 30 ноябр ба анҷом мерасад. ин қарори президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва дар ин маврид вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ як мақсад нусхае пешниҳод кард ва гуфт ки 30 ноябр аллакай даъват кардан ба хизмат ба анҷом расид. вале бо баъзе сабабҳо аблава идома додан гирифт ва шаҳрвандора ба хизмат даъват кардан гирифтанд. баҳсҳо дар ин маврид зиёд шид ва сухангӯи вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора фаҳмонд ба шаҳрвандо ва гуфт. яъне чӣ гуфт? ҳар як шахсияте ки мисол мегирем, агар шумо ҳамин чиза нодуруст фаҳмидагиен бисёри нафарат ки гӯё аблава 12 моҳа шидагиен. не бародаро, ин хел нестай. вақте ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ призифи тирамоҳӣ ба анҷом расид ва баъди ӯ даъваткунӣ идома дорад. ба чӣ сабаб идома дорад? ба хотире ки номнавис мекунанд. мисол 30 ноябрда ба анҷом расид, вале баъди 30 ноябр то ҳозира даъват кардастанд. вале сабаби ин даъват кардан ҳамие ки ба комиссариятҳои ҳарбӣ шахсиятҳое ки донишҷӯ мебошанд, агар ё шахсиятҳое ки яккаписар мебошанд ва ё шахсиятҳое ки ягон беморӣ доранд ва ё шахсиятҳое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастанд, ана ҳамин шахсиятҳо худшона дар қайд бимонанд ва баъдан ки боз призифи баҳорӣ шурӯъ шид, ба номи ин шахсиятҳо повиска роӣ накунанд. ба ҳамин хотир айни ҳол ҳамаро даъват кардастанд ба комиссариятҳои ҳарбӣ, ба хотире ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошен. агар ягон беморӣ дорен ё ки дар ҳақиқат таҳсил мекунен донишгоҳ ё ки донишкада ва ё ки соҳиби 2 фарзанд мебошен, умуман чӣ ҳуҷҷати тасдиқкунандае ки дорен, шуморо ки даъват кардан ҳамун ҳуҷҷатона пешниҳод мекунен ва ҷавоб метиҳанд, шуморо ба хизмат намебаранд. ва ин даъват кардан пас аз биромадани фармон ҳамин мақсада дорад. танҳо барои рӯйхатгирӣ ва танҳо барои омӯзиш аст. ба ҳамин хотир ин чиза шумо нотуғрӣ нафаҳмен.
нагӯем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аблава 12 моҳа шидагӣ. Ҳолон ки аблава худаш ғайриқонунӣ аст. Мумкин нест дар ҷумҳурии Тоҷикистон аблава кардан, вале аз сабаби норасоии сарбозҳо баъдан коркунҳои комиссарияти ҳарбӣ сарбозшикор мекунанд, яъне ки аблава мекунанд. ба ҳамин хотир ҳамияи хабар, ҳамияи ахборот ва хоҳиш мекунам ки дар ин маврид савол натиҳем дигар, чунки як ҳафтаи охир бениҳоят савол зиёд буд дар ҳамин мавзӯъ. Як бори дигар хоҳиш мекунам ҳамин чиза дуруст бифаҳмед. Аллакай даъват ба хизмат ба анҷом расидагӣ аст, вале касеро ки даъват кардесанд айни ҳол ӯра барои ба қайд мондан даъват кардесанд. яъне ҳуҷҷат дошта бошед, агар шумо пешниҳод мекунед ҳуҷҷатона дар призифи оянда шуморо даъват намекунанд дигар, вале ҳуҷҷат надошта бошед, мақсад дар ягон ҷо нахонед, ягон намуд бемор набошед, мақсад соҳиби 2 фарзанд набошед, шуморо ба қайд мегиранд ки фалон шаҳрванд ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда надорад ва дар призифи баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад ва дар ҳолати саркашӣ кардан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ ба ҷавобгарии шаҳрванд кашида мешавад. Умедвор ҳастам ки хуб фаҳмиден ва соддаву осон карда ба ҳамаи шумо фаҳмондам. ҳамин қадар ахбороти нав дар ин маврид ягон гапи зиёдтӣ нест дигар. дар канали мо обуна бишен ва саволои иловагӣ дошта бошен дар комментария ё ки дар инстаграми мо бидорен саволотона рӯй кунед, ҳам суҳбат мешавем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.